ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо дар ин видео оиди аз куҷо тамошо кардани турнири Eagle FC 44 ба шумо маълумот омода кардем. Аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузур нишаста лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. чӣ хеле ки мо шумо медонем, аллакай ҳамин шаб турнири Eagle FC 44 баргузор мегардад. Ҳамагӣ дар ин кард мо шуморо 11 муҳориба интизор аст. дирӯз маросими вазнкашӣ ва фейс ту фейс хуб анҷом ёфт. Турнир бо вақти душанбе ва Москва соати чанд сар мешавад? Худи турнир дӯстон соати 6 бегоҳ бо вақти Амрико, соати 2 шаб бо вақти Москва ва бо вақти душанбе бошад соати 4 саҳари рӯзи 29 сар мешавад. муҳорибаи ҷангавари тоҷик Лоиқ Раҷабов якум муҳориба дар турнир мебошад. ин турнир аз куҷо бепул тамошо кардан мумкин аст? Ташкилоти Eagle FC тасмим гирифтааст ки тамоми турнирҳои худашро аз ин пас дар сомонаи GoFlex тамоман бепул пешкаши тамошобинон гардонанд. барои ҳамин аз сомонаи GoFlex шумо метавонед барномаро ба телефони худ скачат, яъне борсозӣ намоед ва ба почтаи электронии худ қайдгузорӣ, яъне регистратсия кунед. пас аз ин шумо метавонед бепул турнирро тамошо кунед. агар барои шумо ин кор мушкил бошад, пас мо шуморо дар телеграм канали Knockout TG интизор мешавем. дӯстон, хотиррасон мекунам ки дар телеграм мо силкаи турнирро дастраси шумо мегардонем. дар инстаграм бошад мо ба таври мустақим муҳорибаи Лоиқ Раҷабовро пешкаш мегардонем. аз ҳамин хотир ба телеграм ва инстаграм мо обуна шавед. силкаи инстаграм ва телеграм мо ҳам дар описания ва ҳам дар комментария закрепидшуда қарор дорад. хуб дӯстон, ин буд маълумот оиди муҳорибаи Лоиқ ва турнири Eagle FC 44. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем ва лайки худро дареғ надоштед. пас аз муҳориба дар шабакаи мо абзори ҷанг бо забони тоҷикӣ пешкаш мегардад. ҳамаи шуморо дар телеграм канали Knockout TG интизор мешавам. то видеоролики навбатӣ, хайр. Даст пушако даст да не кафатанда, душмани тоҷик удара қапатанда, ҳаракат ба пеш қати команда, ҷони мадахеш ҷонам амватанда, парчами тоҷики боло и сарда и фахре, ма бародарам дасти парки зар бара нахра, вақте ки довар ишора кадак